Барселона билохира мақомҳои болои Ла Лигаро бохт, ҷойҳои аввал ва дуюмро ба ҳарифони мадридии худ тақсим кард ва дар ин мавсим барандаи ҷоми Испания ва нигоҳ доштани худ дар минтақаи Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шуданд. Дар даста то ҳол мушкилиҳои молиявӣ, инчунин кадрӣ ва ояндаи нӯрӯшан ҳукмфармост. Ин ҳама аз ҳукмронии беварории собиқ президенти даста Хосе Бартомеу боқӣ мондааст. Дар ин видео мавсими фаъолияти дастаро зери роҳбарии Куман натиҷагирӣ мекунем ва ба кадом муваффақиятҳо расидану ба чӣ нарасиданро риштаи таҳлил мекашем. Дар Ла Лига ҳамагӣ як даври дигар мондааст ва маҳз дар он тақдири чемпионӣ ҳал хоҳад шуд. Реал ё Атлетико. Маҳз ин ду дастаи мадридӣ имкони чемпионшавӣ доранду халос. Рақобатҳо хело ҷолиб хоҳанд буд. Барои бозам шавқовартар шудани бозиҳо дӯстони мо аз Алини Xbet ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин фаромӯш накунед ки шумо метавонед дар аввалин пардохтатон бо калимаи серноки барсатиҷӣ то $100 бонус ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Яке аз дастовардҳои Роналд Куман дар 9 моҳи дар даста буданаш ин ворид кардани шумораи чашмраси бозингарони ҷавон ба ҳайати асосӣ мебошад. Дар ҳайати даста мураббии голландӣ одатан Педри, Мингеса, Дест ва Араухо бозӣ мекунанд. Дар қатори ин бозингарон ҳам аниқ буд ки Ансу Фати шомил мешуд, агар албатта ҷароҳат намебардошт. Инчунин Куман ба Тринкау, Мориба ва Рики Пуч низ имконияти бозӣ карданро медиҳад. Албатта мухлисони Барса мехостанд ки Пучро дар ҳайат бисёртар бинанд, аммо дар ин ҷо мураббӣ хубтар медонад ки кадом бозингар дар кадом ҳолати физикӣ ва равонӣ қарор дорад. Дар умум бояд гуфт ки Куман хело ҳам хуб маҳорати бозингарони ҷавонро ба ҳамагон нишон медиҳад. Куман дар тӯли мавсим то 5 шакли ҷойгиршавиро истифода мебурд ва умуман аз озмоишҳо наметарсид. Бозингарони асосӣ якчанд нақшро дар майдон дар ҳар шакли ҷойгиршавӣ соҳиб мешуданд. Мо ҳам шакли 4-3-3 бо Месси дар мавқеи 9, 4-2-3-1 ва якчанд шакли ҷойгиршавӣ 3-5-2 ки вазифаи Де Йонг, Педри ва латералҳо иваз мешуданд дидем. Аксарияти озмоишҳои Куман фоидаовар буданд. Албатта хатогиҳои низ буданд. Дар бораи онҳо мо дертар хоҳем гуфт. Лаҳзаҳои шодиовар низ буданд, махсусан бо назардошти он ки Куман чӣ гуна дастаро қабул кард. Яке аз лаҳзаҳои мусбати кории Куман дар дастаи эҳёи дубораи Френки Де Йонг мебошад. Мавсими аввали худро дар Каталония Де Йонг на он қадар хуб гузаронид, аз сабабе ки ӯро ҳамагон ҷойгузини Бускетс кардани буданд. Роналд Куман ин хатогиро ислоҳ карда ба Френки якчанд нақши ба ӯ мувофиқро пешниҳод кард. Ӯ дар мавқеи нимҳимоя бо доштани имкониятҳои ба дриблинг рафтан, кушода шудан ва хотима додани ҳуҷум дар ҷаримагоҳи ҳариф бозии хуби худро нишон медиҳад. ҳаҷми калони муҳофизавӣ ва партов кардан ба дӯши Бускетс вогузор шуд. Френки бо Педри ва Месси бошад дар нимаи майдони ҳариф креативӣ волои худро нишон медоданд. Бозии Барса бо ин шакл самаранок ҳисобида мешуд. Озмоиши шавқоваро Куман бо истифодаи Де Йонг дар маркази ҳимояро баргузор кард. Френки хуб ҳимоя кард. Дар вақти ҳуҷумҳои мавқеъгирона бисёртар тӯбро назорат мекард. Ба Бускетс кӯмак мерасонд. Фишори ҳарифро бо усулҳои ғайриоддӣ кушода шудан барои муҳофизатгар ва дриблинги худ барбод медод. Ҳамакнун биёед мушкилиҳои асосии Барселонаи Куманро дида мебароем. Чӣ умуман кор накард? Дар мавсими гузашта Барса хело бад муқобили топ-клубҳо қувваозмоӣ кард. Дар 8 бозӣ танҳо як ғалаба муқобили Ювентуси бо мушкилиҳои баробар. Ду бохт дар Эл Класико, бохтҳои бузург муқобили ПСЖ ва ҳамон Ювентус, инчунин мусовӣ ва бохт муқобили Атлетико. Дар шароити начандон хуб Барселона хело бад ба назар мерасид. Дастаро аз низоми ҳарвақта ва назорати тӯб маҳрум карда, ҳуҷумҳояшро бо фишори баланд қатъ мекарданд ва бо контрҳуҷумҳои хавфнок дастаро дастгир мекарданд. Баъзан ҳарифҳо хело баланд Барсаро дар нимаи майдони худ фишор медоданд. Барселона на он вақт аз уҳдаи муқоимат мебаромад. ҳамеша ба Барселона фишори боқувват, хислати хуб ва таваҷҷӯҳ норасоӣ мекард. Инчунин хатогиҳои мураббӣ низ дида мешуд ва боз Куман аз уҳдаи бартараф кардани вобастагии даста аз Месси набаромад ё ин ки ақаллан ин вобастагиро кам кардан натавонист. Чун ҳамеша андешаҳои муқобилмаъно пайдо мешавад ки Месси аз сайёраи дигар омада, каме ҳам бошад аз футбол дилаш монда бошад ҳам то ҳол беҳтарин бозингари ҳуҷумкори дунё ба ҳисоб меравад. Бо ин ҳама даста дар гирди Месси ҷамъ шуда барои ӯ бозӣ мекунанд ва дар ҳоле ки ба ӯ бо сабабҳои гуногун омад накунад, ба дигарон низ таъсири худро мерасонад. Натиҷаи ҳуҷумкорони даста албатта ғайр аз Лионели Месси ба сатҳи топ клуб мувофиқат намекунад.
сеюмин мушкили асосии Барса ин набудани бозии ҳимоявӣ мебошад. Ягон шаклҳои бозии Куман самараи дуру дароз намедод. Барселона бисёр ба ҳарифон иҷозат медод ки ба дарвозааш гол зананд. иштибоҳҳои инфиродии бозингарони алоҳида низ ба бозии даста таъсири манфӣ мерасонед. Бо Месси фишори манфиатовар кардан имконпазир аст. Бе фишор ва контрфишор хатти ҳимоя низ заиф ба чашм мерасид. Каталониё на он қадар хуб худро баъд аз тӯбро аз даст додан нишон медиҳанд. ба ғайр аз ин хело ҳам зиёд тӯбро аз даст медиҳанд. Клима Лангли бошад охири мавсимро бисёр бад пушти сар кард. дар умум Барселона мавсими на чандон хубро нишон дод. Каталониё баъд аз ноком шудани навбатӣ дар Лигаи Чемпионон ва муқобилияти носазовр нишон додан дар Ла Лига боз ҳам худро зери борони танқиди шадид гузоштанд. Барселона танҳо муқобили дастаҳои миёнаҳол тавонист бозии хубро анҷом диҳад, ё дар ҳоле ки дастаҳои топ аллаки натиҷа нишон дода тӯбро ба Барса медоданд. дар бозии ҳамлавӣ бо назардошти саҳми калони Месси нақши Де Йонг мавсими навбатии хуб барои Бускетс ва ба Педри ки нав худашро ёфта истодааст, даста тавонист ки мавқеи худро дар Аврупо устувор нигоҳ дорад. аммо хатти муҳофизаи Каталониё хело ҳам бад худро нишон дод. бояд гуфт ки дар лаҳзаҳои бисёр ҳам душвор Куман корҳои омодашавиро хело ҳам хуб гузаронд. бо ин ҳама корҳои ба анҷом дода метавон гуфт ки Куман Барсаро аз афтишҳои навбатӣ баъди оне ки аз солҳои қабл боқӣ монда буд халос кард. барои аз нав эҳё шудан Барселонаро мавсиме дар кор буд, чунин мавсиме ки мо дар ин сол бо ҳам дидем. Президенти даста Жоан Лапорта дар бораи дигаргуниҳое гуфт ки бар тибқи он ояндаи дастаро дигаргуниҳои бузурги интизор аст. биёед ҳамон нуқтаеро ҷудо мекунем ки дар мавсими оянда ё худ дар 3 соли дигар ба даста самара оварда метавонанд. албатта дар ҷои аввал ин шартномаи Лионел Месси мебошад. аз натиҷаи ин кор дигар корҳои даста вобастагӣ дорад. услуби бозикунӣ, бозӣ дар муҳофизат, трансферҳо ва чанд кимчиву кимчии дигар. агар Месси дар даста боқӣ монад, иваз кардани мураббӣ маънои худро гум мекунад. Куман аллакай дорои тактикаҳои бозии худ ва якдигарфаҳмии дигарон бо Месси мебошад. амри маҳол аст ки ягон нафари дигар аз ин дида зиёдтар мекунад. танҳо Куманро лозим меояд ки дар бозии муқобили дастаҳои пурқувват каме ҳам бошад, қарорҳои хуб барорад. аммо ягон кас гуфтан наметавонад ки мураббиёни дигар худро ҳамин гуна нишон намедиҳанд ва мутахассисони мувофиқ низ барои Барселона айни ҳол дар бозори трансферӣ вуҷуд надоранд. тамдид кардани шартнома бо Месси маълум аст ба буҷети даста зиён меорад ва барои трансферҳои оянда наметавонад маблағи гаронро сарф кунад. Барселона бо маблағи 500 миллион евро қарз ба даст овард, аммо бояд дар муддати кӯтоҳ қарзи 700 миллионаи худро пардохт кунад. дар ин гуна ҳолатҳо қулайтараш иваз кардани бозингарон мебошад, мисли Артур ба Пьянич. роҳбарияти даста кӯшиш мекунад ки ҳарчи зудтар аз бозингарони гаронарзиши нодаркор халос шавад, аммо дар гумон аст ки ин вазъиятро пурра дигар кунад. мураббӣ иваз мешавад ё на, ин на он қадар зиёд натиҷаи дастаро хуб мекунад. то ҳол ин гуна шуданаш диданитар аст. аммо ба ҳар сурат биёед масъаларо аз паҳлӯи дигар низ баррасӣ кунем. рафтани Месси бо ҳама нигарониҳои мухлисон дар ин гуна вазъият барои Барса на чандон бад нест. бо назардошти вазъи иқтисодӣ ин як қадами нави дигар аст, аммо ин ба даста имконият медиҳад ки хатти ҳимоя ва хатти ҳуҷуми худро пурқувваттар кунад. ба ғайр аз ин дар майдон дигаргуниҳои куллӣ дида мешавад. Антуан Гризман бисёртар озодиро соҳиб мешавад. ӯ омода аст ки ҳадиақал 70-80% бозингари аргентиниро иваз кунад. маҳорати аслии бозингари фаронсавӣ то ҳол дар Барселона кушода нашудааст. ҳамчунин дастҳои Де Йонг, Педри ва дигар бозингарони ҷавон баста мебошанд. албатта ягон кас гуфта наметавонад ки дар соли аввали бе Месси будан Барселона ҷоиза ба даст меорад ва ё ин ки дигар рукуд намекунад, аммо ин қарор метавонад як қадами бузург барои бунёди як Барселонаи нав бошад.